ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба ҷай айни замон дар назди заправкаи фирӯз қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи терминал, дарвоза ва бозори Корбон. Дар инҷо бошад маркази хизматрасонии Фирӯз ва рост роҳ ба сӯи мошинбозор ва шоҳроҳи Душанбе Бохтар. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф рост мерем, тарафи ноҳия рӯдакӣ мешавад. ҳавлимон бошад дар деҳаи Заркамар ҷойгир аст. Сӯрбат гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин гардиш медароему ба дасти рост ва ҳавлии фурӯшӣ мешавад. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Заркамарду, хонаи рақами 23. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз иборат аз 6 сотиқ замин, 4 дар хона, 2 та ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, 3 таи дигар кладовка, танурхона ва такхона мебошад. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти ҳавлӣ нархи ҳавлиро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дӯстони азиз бинои асосӣ, дар бинои асосӣ якум ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона дари алоҳида дорад, дуюм ҳуҷра дари алоҳида дорад ва дар инҷо медорем боз 2 ҳуҷраи дигар аст, ошхона ҳаст ва ҳаммом. ман ҳамин ҳавзи об мебошад 10 тоннага дӯстони азиз. дар байн чӣ хелек мебинед, ман ҳамин гунак боғчаи зебо, ҳама дарахтҳои ҳавли мева диҳанда мебошад, табиати фора ҳам дорад ва ин бошад бинои ёрирасон. Дар ин бино боз яктаи дигар ошхона, танурхона, 3 таи дигар кладовка, боз ҳезумхонаам ҳаст ва такхона, ҳоҷатхонаам ҳаст. аввал шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ, баъд аз он мегузарем ба бинои ёрирасон ва баъд аз он нархи ҳавлиро эълон мекунем. якум ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона дӯстони азиз, хона бо таъмири хуб таъмин аст. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо бошад даромадгоҳ, роҳрав, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳаммом ва ошхона. сеюм ҳуҷра дӯстони азиз. ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, боз яктаи дигар меҳмонхона. дар наздикии ҳавлӣ мактаб қарор аст дӯстони азиз. дар инҷо бошад мошини ҷомашӯӣ ва ҳаммом ва инҷо бошад якум ошхона. дар ҳавлӣ 2 та ошхона аст дӯстони азиз, якташ зимистона, яктаи дигараш тобистона, боз танурхонаам ҳаст. дар инҷо дуюм ошхона, ошхонаи тобистона. дар таги ошхона боз такхона ҳаст. дар инҷо бошад танурхона ва ҳезумхона. кладовка мебошад дӯстони азиз. дар ҳавлӣ 3 та кладовка аст ва якум буд инаш, дуюм ва дар инҷо боз сеюм кладовка аст ва ин бошад ҳоҷатхона. нархи ҳавлӣ бошад $65,000, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад.
ва ҳавлӣ ҳам фурӯш мебошад ва ҳам алишам мешавад бо 3 хонага дар тарафҳои зебушка. агар вариантҳо бошад рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран марҳамат занг занед, пешниҳод кунед, маслиҳат кунед. Дӯстони азиз, ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед, ҳавлии зебо ҳаст, табиати фораам дорад ва ҳавлии калон аст. Барои оилаи калон бениҳоят варианти хуб мебошад ва на он қадар дур аз раи калон. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.